ассалому алайкум. Чаро мардум компанияи моро интихоб мекунанд барои харидории билет? Якум, пеш аз харидории билет кардан онҳо машварати ройгон паручад мекунанд аз мо. Мо ба онҳо мегӯем ки кадом аэропортҳо беҳтару хубтар аст ва барои онҳо билети арзонтар интихоб мекунем. Ва сами главни барои онҳо билетҳои бовазират интихоб мекунем ки агар дар аэропортҳои Кӯлоб, Душанбе, Хуҷанд и так дале бигардонанд, мо ҳаракат мекунем ки як қисми суми онҳоро вазират карда баргардонем. Барои чӣ дар аэропортҳо бармегардонанд? Ба хотири депортатсия доштан ё запрет доштан ё запретнавис. Ва агар касе мехоҳад, мо метавонем ки пешакӣ анҷом бидиҳем проверкаи инҳоро, баъдан барои онҳо билет гирем. То имрӯз чандин нафарҳое ки мо барои онҳо билет гирифтем ва санҷиш кардем, онҳо дар Федератсияи Россия рафтан қарор доранд ва шумо метавонед ки ҳаррӯза наблюдат кунед ёро дар сторисҳои мо. Ассалому алайкум.